ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро ҳамаш мошинҳои боркаши фурӯшиян аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ҳамея дона лайки бо бигирана биҷиқе бародаро дар канали мо меҳмон боше подписатсия кунед ва дар шумо чизе маъқул боша дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши мо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. ҳамея дона лайки бо бигира фаромӯш накунед. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. гурӯзавои даф бародаро соли баромадаш 2007 солай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ боша занг занад, бо савдо мешавад. нархиш 320 000 сомония. мошин кам аст бародаро. гурӯзавой ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100% навай. мегирӣ фақат бор мекашӣ. ай Россия Тоҷикистон, ай Тоҷикистон Россия. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина гурӯзавои бародаро соли баромадаш 2008 солай 2 тон бор мебара. моториш дизелнияй, расходиш дар 100 километр 7 литрай бародаро. ягон дард надорад мега. нархиш 32 000 сомония. бо савдо карда мешавад. бештар маълумот на дар рӯи экран навистагиай, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гуфтагиай ки ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100% 2 тона ҳай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. гурӯзавои Honda Porter соли баромадаш 2008 солай бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон дард надорад, ҳамаш 100%. мегирӣ фақат бор мекашӣ. нархша 65 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро 65 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё на шод ҳамин гурӯзавой фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, ина бародаро рақамҳош дар рӯи экрани шумо 1229 хати занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Супер Маз соли баромадаш 2007 солай қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов бародаро. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш созай. хай бештар маълумотро худтон метавонед аз соҳибаш дастрас кунед. рақамош дар рӯи экрани шумо 67 хати занг занед. нархша 53 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ай 53 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes Benz Sprinter соли баромадаш 2006 солай бародаро. сӯзишвориш дизелнияй, кузовиш баландоай, объём мотор ДВД, коробка передачи механикай, вагонияй, мотор ходовой, задний мост садай, ҳамаш 5 баллони нав дорад, оригиналай, ягон камбудӣ надорад. нархша 170 000 сомонӣ мега. газел қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. 170 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Дулан соли баромадаш 2008 солай қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. ина бародаро Дулана бинед чӣ хел чапа мекуна, ҳамаш соза, ягон камбудӣ мега надорад, нахадуай, ҳамаш 100%. нархша 120 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. соли баромадаш 2008 бародаро, созай, состояниш 100%. 120 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашод ҳами Дулан фаҳмидан мехоҳед, бештар маълумотро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро Тангени боркаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно пул дар корай мега, мефурӯшимаш. 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархиш 42 000 сомония. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо ба фикрам халадинӣ кам дорад бародаро. 42 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро Тангени боркаш. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. гурӯзавои даф
соли баромадаш 2008 сола бародаро дастафкаш 15 рӯз то тоҷикистона мерасад бо растамошкаш қатӣ. ина бародаро меёран намедунам Европа меоварда дастанаш бародаро меёран растамошкаш мекунанд метиянад қарор дорад дар шаҳри ба шаҳри Хуҷанда меёраш. нархша 265 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро дулан фураи калона хитон бинед састани 100%. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Iveco соли баромадаш 2008 сола бародаро мошин нав аз Германия Германия омадагиай қарор дорад ҳозирашда қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. нархша 145 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро касоне ки харидоре нашод ҳами фура вора калонай мошини калонай харидан мехоҳед ё нашод ҳами мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой DAF XF 95 430 соли баромадаш 2005 сола бародаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. мошин сада ягон камбудӣ надорад, присеб ягон проблема калон надорад мега срочно фурӯш мақсад бефурӯшмаш бародаро сумаш дар корай. нархша 200 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро 200 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре нашод ҳами грузовой фаҳмидан мехоҳед рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш 1999 солай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно бо арзон мешавад, срочно мега мефурӯшмаш арзон мешавад. ягон ошибка ё дигар чизош надорад, ҳамаш 100% балон дигар чизош 100% бо айпеши маслиҳат мекунем мега. нархша қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор нархша 47999 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳами Hyundai Porter фаҳмидан мехоҳед рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Hyundai Porter соли баромадаш 2000 сола бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ мега надорад. нархша 42 000 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ина бародаро 42 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ина састаниш 100% мега ягон камбудӣ надорад, расход надорад, мегирӣ фақат бор мекашӣ. касоне ки харидор бошед нашод ҳами Портер фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. самосвал КамАЗ соли баромадаш 1998 солай бародаро КамАЗ садай балон 6 навай 6 донаш навай рамаш ҳам созай састани 100% бо Портер д иваз карда мешавад мега КамАЗа қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша 75 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ивазан мешидест бародаро. касоне ки харидоре ё иваз кардан мехоҳед рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Танген қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен бародаро ягон айб надорад мега ҳамаш 100%. ина ҳамаи маълумотш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. аккумулятори нав ягон расход надорад мега. нархша 21 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод ҳами Танген фаҳмидан мехоҳед рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бо савдо мешавад. 21 000 сомонӣ занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро ба рақамҳои рӯи экран занг занед. грузовик Mercedes-Benz Sprinter соли баромадаш 2007 солай бародаро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, балонош наванд, расход надорад, ҳамаш 100%. ҳамаи маълумотош дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 135 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия. касоне ки харидори нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед.